салом бинандагони хабартиҷӣ, ба шумо имрӯз як хабари срочни дорам, ки вазорати меҳнат ба диққати шаҳрвандони Тоҷикистон предупреждат карда истодааст. муҳоҷироне, ки дар тамоми шаҳрҳои Россия қарор доранд, фармони раиси ҷумҳурӣ ва раиси МВД ва тамоми раисҳои аз шаҳрҳои Русия ба муҳлате ки амалӣ ба қайдгирии муҳоҷирон иҷозат барои истиқомати муваққатӣ барои истиқомат ва патент доштанд тамоми муҳоҷирон ё одамое ки документ накардагианд, то 15 июн дароз карда шуда буд. бачаҳо, ҳама то 15 июн бояд документҳояшро ба қайд гирад. худро дар қайд гиред ва рафта бояд регистратсия кунед дар гуҷое ки шумо истиқомат мекунед ё ки дар гуҷое метавонед равед регистратсия кунед, ки то 15 июн сар мекунанд, депортатсия мешавад. 200 000 муҳоҷиронро бояд депортатсия кунанд. барои ҳамин дӯстони азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки документҳоятонро зудтар рафта муроҷиат кунед ва ба қайд худатонро дароред. агар шумо документҳои худро дар Русия то 15 июн соли ҳамин сол ба расмият надароред, ба таври ки ба рӯйхати шахсоне ки вурудашон ба Русия манъ аст, шумоям ба таъкиди ҳамоно дар ҳамин документ бояд 4 список мешавед. барои ҳамин аз ин рӯ аз шаҳрвандони тамоми Тоҷикистон хоҳиш менамоем, ки барои муайян ва огоҳ намудани муҳоҷирони меҳнатӣ барои расми қонунӣ документҳояшон дар Русия ба хадамоти муҳоҷират ва сохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳо муроҷиат намояд. дар тамоми шаҳрҳои Россия ҳаст. рафта шумо бояд заявление нависед зудтар. ҳамзамон ки ниҳоди давлатӣ зикр кардааст, ки шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар қаламравии Русия қарор доранд, барои гирифтани маълумоти иловагӣ метавонанд бар кормандони намояндагии Вазорати меҳнат ва муҳоҷират ба шуғли аҳолии Тоҷикистон дар минтақаҳои Русия муҳоҷират намоянд. шумо метавонед равед ба посольство, агар телефон кунед, ягон чиза нафаҳмед, метавонед ба посольство занг занед ва онҳо ба шумо ҳатман маълумот медиҳанд. ва шумо бояд аз ҳамин то 15 июн уже сар мешавад ахота. ба Русия ахота мешавад, ба шикор мебаранд ҳамаи ҳамин сагои Россия, ҳамаш ба шикор мебаранд ва ман шуморо огоҳ карда истодам. дӯстони азиз, шумо бояд ин роликро бар ҳама ки метавонед паҳн кунед, ки то ҳамаи муҳоҷирони тоҷикҳо ин роликро гӯш кунанд ва тезтар раванд ва документҳояшон соз кунанд, ки саго мебаранд, баъд шуморо дастгир карда мебаранд ба полис ва отделение мебаранд, ё ки 5000 метед то 10,000. онҳое ки документ надоранд вообще регистратсия, онҳо тайёрӣ бинед то 20,000 рубля дар киссатон гирифта гардед. агар шумо намехоҳед документро кардан, чунки сагои ҳозира дар Русия онҳо ба 1000 2000 розӣ намешаванд. гап дар депортатсия рафта истодааст. барои ҳамон эҳтиёт кунед ва кӯча бисёр нагардед. хайр, то боздид. лайк монед ва комментария ҳатман нависед.